Ассалому алайкум ватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. Умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. Канали фикри шумо мисли ҳар вақта дар фикри шумо ҳастем. Шумо низ дар фикри мо бошед. Бародари азиз, як чанд намуд эълонҳо ҳаст. Кор дар шаҳри Екатеринбург, офисианти кор ҳаст, барои повуро кор ҳаст. Номерои Акои Тоҳир дар зери навор мешавад. Кор дар Диржабел, метро Ботанический район ҳисоб меравад. наздики метро ба Диржабел ва барои повуру барои як офисиант кор ҳаст. Баъдан бародари азиз, кори 2300 фасовка монтажников тарифи таганский рядба. Бародари азиз, баъдан ҳаст кори благоустройство патентша платит мекунад 2200 ҳаст. Бародари азиз, кор хелебзавод 2000 патентона платит мекунад, ҷои хобаш бепул. Благоустройство ҳам ҷои хоб дорад. Бародари азиз, патентона платит мекунад, ҷои хобашам бепул 2200. Бародари азиз, кор ҳаст разнарабочи 2700. Номерои ман дар зери навор бошад. Подробно барои ҷои кор ҳама маълумотҳо дар WhatsApp нависед. Бародари азиз, бахшиш агар баъзеҳо телефон мекунед ҷавоб дода наметонем. Ман як нафар бародари азиз шумо ҳамин рӯзо аз 20 заванок бисёр мешавад, мисол менависанд отдельно WhatsApp. Баъдан бародари азиз, дар хизмати шумо ҳастем. Пропискаи 100% оригинал лозим бошад, регистрация мекунем. метона ҷои хобаш ҳам ҳаст, меред ҳамонҷо хоб мекунед, мисол хостел ҳамонҷо прописка мемонем. Баъдан бародари азиз, перевод документ, хизматрасонӣ, агар экзамен, мисол дигар хизматрасониҳо, перевод документ агар лозим боша, ҳоҷи Кароматулло офиси мо дар Сулеймова 53А дар хизмати шумо ҳастанд. Авиакасса мо инчунин кор карда истодааст. Дар хизмати шумо ҳастем. хаста набошед. ҳамватанони азиз, дуогӯи мо бошед, дуогӯи ватан модар бошед, боқӣ дар амони Алло бошед. Ассалому алайкум. бовар кунед, бисёр бародаро аммо эълонаи кор бисёр муроҷиат кардан. ман навози кор ба баромада истодам. хаста шудагӣ бовар кунед. дуогӯ бошед бародари азиз. дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. ҳар яке мо дар фикри якдигар бошем. ин ободии мо бу шумо аст, ободии ватани аз мо Тоҷикистон аст. боқӣ дар амони Алло. Ассалому алайкум.